بازی به انجام رسید و سورو کمپانیا چمپیونی نوبتی خود را قید کرد و این بازی شدید که اصولا در قسمت اول میتوانست کاملا به نفع استقلال باشد، در قسمت دوم آن به نفع سورو کمپانیا به انجام رسید. در دو بازی اول اگرچه سورو کمپانیا غلبه کرد، اما استقلال توانست یک بازی سزاوار را نشان بدهد. زیاده از این، استقلال مثل بازی امروزه در یک مورد پیش صف نیز بود. به ویژه گل زده دروازه‌بان فیروز بیگمرودوف به دروازه همتای خود قابل چند مراتب تماشاست. اصلا باید از کار رهبریت استقلال استقبال کرد که در یک مدت کوتاه توانست چنین یک دسته سزاوار مقام‌های بلند را سازمان بدهد. اما سارا است و در این بازی‌ها دسته از حساب تجربه و کلاس انفرادی بازیگران توانست نتیجه لازمه را به دست بیاورد. کاخ ورزشی المپی شهر دوشنبه در اینجا بازی سیوم سلسله تا سه غالبیت میان دسته های سورو کمپانیا و استقلال برگزار میگردد. در دو بازی اول دسته سورو کمپانیا غالبیت به دست آوردند و اینک بازی سیوم. دوستان عزیز، برنامه فوتبال تاجیک است که روند برگزاری مسابقه فوتزال تاجیکستان را پیگیری میکند. تاسفانه دو باخت شد. این فشار روانی هست حال حاضر، یا اینکه خیلی چخیل احساس میکنید پیش از این بازی که خیلی یک برای آنها یک قدم برای غالبیت مانده است؟ نه، برعکس، ما از سورو بیشتر انتظار بودیم ولی دیدیم که میشه با این حریف بازی کرده. بچه‌ها دوچند تیار هستند. از بازی چه انتظار شدن ممکن؟ فقط غلبه. برای غلبه؟ برای غلبه، اما با پیش بسیار غلبه. هیئت کامل است، تلفات نیست؟ هست ولی نه اونقدر. موفقیت برای شما. این هم یک جزئیات بازی امروز از حال حاضر چگونه که در میدان دیده ایستادید. تمرین بچه‌ها رفته ایستادن، تمرین بچه‌های استقلال و از ضربه هاشون معلوم است که آنها با یک جذابیت کامل به میدان اومدن. موفقیت برای شما. خوب، میرویم جانبی دیگر، در آنجا جستجو میکنیم پیرو واحدوف رو.
дар ҷониби дигари майдон Пайрав Воҳидов истодааст. ҳоли ҳозир бо як меҳмони қазоқистонӣ суҳбате ҳам доранд. Кӯшиш мекунем ки онҳоро ташвиш натем. Ба ҳар сурат фикр мекунем ки ҳоли ҳозир бо дидани мо албатта суҳбати худро анҷом мекунанд ва мо метавонем ки суҳбати худа бо Пайрав анҷом бидиҳем. ишора шуд. Фикр мекунам ки Пайравам ҳамакнун омода аст. ман аллакай гуфтам ки меҳмон аз Қазоқистон аст. бошад. Пайрав, як қадам барои ғолибият мондааст. Ана ҳамин вақти нозук аст. Яъне вақти нозук аст, вақти муҳим аст, масъулияти калон аст. вақте ки як бозӣ ҳаст, беҳад душвор аст. масъулияти калон аст. аз рӯи эҳсосоту ҳаяҷон ба шӯ бояд мо ситоди мураббиён тавон ки бачаҳоро ором карда бозии худашонро нишон диҳанд. хуб, дар ҳамин мавридҳо аз лиҳози равонӣ чӣ гуна ором кардан мумкин аст бачаҳоро ё ин ки роҳнамун кардан мумкин аст? бо чӣ гуна суханҳо? ҳар вақта пеш ҳамун суханҳое ки пеш ҳама бозиҳои ҳалкунанда гап мезанем ҳамун аст. ягон сирри махсусам нест, ягон чизе нест. ҳамин чизе ки мо дар давоми сол меҳнат кардем, заҳмат кашидем, тайёр медиҳем ба махсус барои ҳамин бозӣ аст. касе ҷароҳат набардоштааст? ҳама дуруст аст? ҳама 100% бачаҳое ки бозӣ мекунанд ҳама 100% ҳастанд. бисёр хуб, барои шумо муваффақият ва фикр мекунем ки як бозии ҷаззобе ҳам хоҳад буд. муҳим барои мухлисон ана ҳамун ҷаззобията дидан. барои шумо муваффақият. саломат бошед. раҳмати калон. хуш, дӯстони азиз, акнун мо тавонистем ки бо сармураббиёни ҳарду дастаҳо инҷо як суҳбате ҳам дошта бошем. чӣ гунае ки гуфтем, барои мухлисон албатта муҳимият як бозии ҷаззоб аст ва ҳоли ҳозир иқтидори ғунҷоиши кохи Олимп дар қиёс ба он варзишгоҳе ки майдони хонагии дастаи Соро аст камтар аст, аммо ман фикр мекунам ки ин барои ҷамъ омадани теъдоди зиёди мухлисон халал намерасонад ва албатта дастаҳо бедастгирӣ намемонанд. мухлисон ба оҳистагӣ толоро пур мекунанд ва мо бо Мирсаид ҳамсуҳбат мешавем. Мирсаид, ба ки мухлисӣ мекунед? барои истиқлол мухлисӣ мекунам ва боварӣ дорам ки дар ин бозӣ ғолибият ба даст меорад ва ин силсилабозӣ давом меёбад ва ҳамин тавр истиқлол чемпиони имсолаи Лигаи Прои футзал мешавад. Мирсаид, дар ду бозии пештара будед? бале хеле аламовар буд вақте ки истиқлол боид буд? бале албатта аламовар мешавад, барое ки дастаи дӯстдоштаи ту мағлуб мешавад. хуб, бубинед ки ҳоли ҳозир мушкил нест барои истиқлол, чунки барои ғолибияти Соро компания ҳамагӣ як ғалабаи дигар мондааст. ана ҳамин ҳолати мушкил аст аз андешаи шумо? мушкил аст, вале мо мухлисон боварӣ дорем, барои командаи дӯстдоштаи худ боварӣ дорем. пас ки гол мезанад? Мирсаид Камолов. Мирсаид Камолов аз дастаи ҳарифам хело бачаҳои пурқувват ҳастанд дар онҷо, узви мунтахаби Тоҷикистон ҳастанд. Файзали Сардоров ва Идрис Ёров, онҳо бозингарони беҳтарин ҳастанд, метавонанд голҳо зананд. аз истиқлол боз ки гол заданаш мумкин аст? бозингарони эронӣ Али, Ризо, Комрон тоҷик аст ва бозингарони хуб ҳастанд ҳамаш. метавонанд гол зананд. Мирсаид, ҳамчун як мухлиси футзал эҳсос мекунӣ ки таи солҳои охир мана ҳамин футзали мо ҳам хело як рушди беандоза кард? бале албатта хеле рушд кардааст. бозингарони нав ва бо таҷриба дида мешаванд. ғолибияте ки мо ба дастаи якачинаи мунтахаби Россия доштем чи? ин беҳтарин бозӣ шуд. мо аслан на он қадар бовар доштем, вале ин як бозии хуб кардан ва ғолибият ба даст овардан. бошад. Мирсаид, барои шумо, барои дастаи шумо муваффақият. тамошои хуб барои шумо. саломат бошед. агар Мирсаид мухлиси истиқлол буд, пас мо Юнусро дар инҷо дидем ки Юнус мухлиси Соро компания аст. дуруст гуфтам? бале чанд вақт шуд ки ба Соро компания мухлисӣ мекунед? қариб 2 сол қариб 2 сол. хуб, як ҳолати хуб аст ки бо як ғалаба ҳамакнун метавонад ки дастаи дӯстдоштаи шумо чемпиони Тоҷикистон шавад. албатта мо бовар дорем. бозиро гуфтан мумкин аст ки ҳисоб чанду чанд мешавад? 3-2 ба ғолибияти Соро компания. ки гол мезанад? ҳадду голашро мумкин
майзанат файзали сардоров як голро хайк намедонам як голашро гуфта наметавонӣ. Аммо бачаҳои Истиқлол ҳам хеле бачаҳои пурқувватанд. медонем ду бозӣ хеле бозӣ зур буд сеюм бозӣ бо ҳам бузургтар мешавад ҳак бо ҳам се буду мо бай мемонем. хуб бо ки ба тамошои ин бозӣ омадед? Шумо ҳамин ҳоли ҳозир дар миёни мухлисони дастаи Истиқлол ҳастед ё ин ки ҳаст гурӯҳи? гурӯҳи ина бачаҳо гурӯҳи сора бачаҳо бале дастгирӣ мекунанд, сора компания барои ки як додар бозӣ мекунад дар сора компания бахтиёр солиев мо махсус ба ҳамон махсус ба ҳамон кас бай мекунед. ба ду бародаро дигар. хуб шумо ягон намуди мана ҳамон ба истилоҳи кричалкаҳо дорен вақте ки соро ҳуҷум мекунад? ба пеш мегем фақат ҳамон бошад. соро компания ба пеш. муваффақият. тамошои хуб барои шумо. дӯстони азиз, мо дар майдон дар варзишгоҳ бо коршиноси ҳамешагии телевизион Анвар Мирзоев вохӯрдем. барои кадом даста мухлисӣ омадед ё ки ягон масъулияти рисолати дигар доред дар ин ҷо? Не, ман масъулиятам дорам дар ин бозӣ, лекин ман мухлиси ҳар ду даста, барое ки ҳам дар он даста ҳам дар даста шогирдои ман бозӣ мекунанд. Барои ман фикр дорам ки имрӯз бозӣ бисёр ҷолиб хоҳад шуд. Барои сеюм бозӣ аст. Ман фикр дорам ки аз ҳисобе ки дастаи Истиқлол аз ҳисоби мушкилӣ дорад дар ду бозии аввал бохтааст, дар ин бозӣ бояд бозии хуби худро нишон диҳад. гарчанде ки бояд дар дастаи соро компания агар мустаҳкамтар ҳам бошад, аммо тими Истиқлол дар майдони худ бозӣ дорад. ҳолати майдонро чӣ гуна баҳо медиҳед? ба ҳар сурат барои аввалин маротиб аст ин ҷо бозӣ мешавад. манам якум бор ба ин ҷо омада дидам ин ҳолатро. ҳолат бисёр варзишгоҳи зебо, бисёр майдони зебо аст барои футзал бозӣ кардан. ягона ки ҳамон агар камтар ҳамон ҷои мухлисони зиёдтар мекардан, дар ин ҷо мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ гузарондан мумкин буд. сол то сол шукӯҳу шаҳомати футзали мо боло меравад, дуруст аст? бале, шумо худатон шоҳид шудед ки чӣ қадр тими мо, ягон кас бовар надошт ки тими футзали мо, тими якачини мо бар муқобили дастаи Русия бисёр хуб бозӣ мекунад. барои ҳамин ҳам ҳамон бачаҳое ки зиёд бачаҳое ки дар тими миллӣ бозӣ мекунад, дар ҳамин бозиҳо иштирок мекунанд. ман фикр дорам ки ояндаи хуб дорад футзали Тоҷикистон, барои он ки сол то сол мо шоҳид он ҳастем ки дар дастаҳои мо, дар тими миллии мо ситораҳои футзали мо пайдо шуда истоданд ки оянда онҳо метавонанд ки футзали моро ба пеш баранд. саломат бошед. ташаккур аз шумо. муваффақият. хуш дӯстони азиз, инак то саршавии бозӣ дақиқаҳои ба шумор мондааст. чӣ гунае ки дар боло ҳам зикр кардем, мо интизор ҳастем ки як бозии ҷаззоберо дастаҳо барои мо шумо нишон бидиҳанд. як бори дигар хотиррасон мекунем ки дар сурати ғалаба кардани соро онҳо чемпион мешаванд. дар сурати ғолибати Истиқлол боз ин силсила идома хоҳад кард. қабл аз оғози бозии ҷоми мусобиқа ба майдон оварда шуд ва онро собиқ дарвозабони мунтахаби Тоҷикистон Анвар Мирзоев баровард. бозӣ оғоз гардид ва соҳибони майдон нишон доданд ки аз ду бохти аввал хулосаи даркорӣ баровардаанд.
соро бошад пайти рахна кардани девори ҳифозати ҳариф меҷуст, аммо ин қисматро пурра метавон қисмати ҳукмронии Истиқлол номид. нахуст Рустам Ҳамидов ва сипас Абдулқаюм Умаров дар поёни ин қисмат 2 гол ба дарвозаи соро компания зада бо рӯҳияи том ба танаффус рафтанд. қисмати аввали бозӣ ба анҷом расуд, ҳисоб 2-0 ба фоидаи дастаи Истиқлол ва ҳамакнун ба аз ҳисоби чӣ соро метавонад ки ин бозиро ба нафи худ ҳал кунад? Албатта суолест ки хеле ҷавоби мукаммал мехоҳад. ман намедонам ки дар утоқи либоскашӣ Пайрав Воҳидов ва бозингаронаш чӣ гуфт ки дар қисмати дуюм ба майдон комилан дастаи дигар баромад. усулан Пайрав Воҳидов ҳунари раҳнамон кардани бозингаронро дар чунин ҳолат дорад. таҷрибаи зиёди корӣ ба ӯ имкон медиҳад ки аз бартаҳои муҳлик дастаро барорад. ана имрӯз ҳам ин таҷриба кӯмак кард. соро аз дақиқаҳои аввали қисмати дуюм ташаббуси бозиро ба даст гирифт ва нахуст Идрисёров як голи ҷавобиро ба дарвозаи Истиқлол ворид кард. дигар бозӣ дар ихтиёри соро буд ва онҳо пайҳам дарвозаи ҳарифро нишон мегирифтанд. ба ҳамин тартиб Шаҳром Шарифзода дар дақиқаи 29-уми бозӣ тавозунро дар ҳисоби бозӣ барқарор кард. голи дуюм ва сеюми сороро бошад мухлисон дер интизор нашуданд. бо гузашти ҳамагӣ 1 дақиқа аз голи задаи Шаҳром Шарифзода, Муҳсин Муҳаммадзода голи сеюми сороро зада барои аввалин маротиб дар бозӣ соро компанияро ба пеш баровард. мухлисон ҳанӯз истиқболи голи задаи Муҳсинро анҷом накарда, Шаҳром дигарбора дарвозаи Истиқболро нишон гирифт. ин гол 100% аз иштибоҳи Фирӯз Бекмуродов зада шуд. чунончи маълум дар футзал бартарии 2 гол чандон бартарии бузург нест ва инро низ Ҳусейн Шодиев хуб медонад ва дар ин ҳолатҳо маъмулан дарвозабон ба бозингар иваз карда мешавад. Истиқлол аз ин усул кор гирифт ва он самар овард. Рустам Ҳамидов голи сеюми Истиқлолро вориди дарвозаи соро компания кард, аммо дигар бар муқобили соро компания ки хело боахлона дарвозаи худро дифоъ мекард, ягон услуб ва усул кор намедод. ин шом шоми соро компания буд, мисли 3 шоми дигар ки онҳо инак 4-умин чемпионии худро истиқбол мегирифтанд. хуб дӯстони азиз, инак бозӣ ба анҷом расид ва соро компания чемпионии навбатии худро қайд кард ва ин бозии шадид ки усулан дар қисмати аввал метавонист комилан ба нафи Истиқлол бошад, дар қисмати дуюм он ба нафи соро компания ба анҷом расид ва сармураббии дастаи соро компания Пайрав, аз чӣ ҳисоб тавонистед ки комилан дар қисмати дуюм дигар дастаро ба майдон биёред? аввалан албатта муборакатон буд. раҳмат. хас ҳисоби таҷрибаам гӯй мешавад, баъре ки бозингарро таҷриба зиёд доштанд ва ҳамин сол дар бисёр бозиҳо ҳариф пешсафтар буд, лекин мо таҳинсон сарҷамъ шавем ва ғалаба кунем. хуб чӣ шуд ки дар қисмати якум 2 гол сар додед? ҳамин футзал аст, вақте ки имкониятҳоро назадӣ ҳариф мезанад. мухлисон дар ин ҷо барои шумо хеле кӯмак кард. албатта мо аз фурсати шуда ба мухлисон раҳмат мегӯем ки дар ҳамин ҳавои сард моро дастгирӣ карданд. раҳмати калон ба мухлисон. аммо майдон барои шумо аввалин маротиб фикр мекунам бозӣ кардем? ки ба бозӣ кардем, мо ягон вай зиёди вай бозӣ накард. нақши бисёрам бозӣ накард майдон. яъне он чизе ки таҷриба доштед уна истифода кардед? таҷриба истифода карда тавонистем. хуб, мавсим анҷом шуд, муборакатон буд. хуб, фикр мекунам акнун ба истироҳат. ака истироҳат медем. раҳмати калон. саломат бошед. ташаккур. шумо ба ин чиз сазоворед. саломат бошед. раҳмат. хуб дӯстони азиз, инак меравем назди дастаи шодӣ. хуб, хоҳиш мекунам қисмати аввал ба нафи шумо буд. чӣ шуд дар қисмати дуюм? читар дар бозии қаблӣ ҳам гуфта будам,
таҷриба нарасид барои бачаҳо. бале таҷриба нарасид, аммо ба ҳар сурат шуморо ҳам табрик кардан мумкин аст, зеро тавонистед ки як дастаи хеле хуба омода кунед. ин заҳмати ҳамаи шумо буд. раҳмат, раҳмат. ба мухлисон чӣ гуфтанӣ? ҳама ба раҳмат. саломат бошед, муваффақ бошед. мана ҷоме ки ҳоли ҳозир баъд аз чанде дар як ҳоли мутантан ба дастаи соро компания супорида мешавад. мана ҷом мутасаддиён ҳоли ҳозир инҷо омодаанд ки охирин корҳоро ба анҷом расонанд. чӣ гуна баҳо додан мумкин аст бозиро? қисмати аввал ба нафи Истиқлол, қисмати дуюм ба нафи соро. хуб, аслан ин бозе буд ки бояд ҳам ба бозгарони дастаи Истиқлол, ҳам ба бозгарони соро компания ҳасан офарин хонем. дар нимаи аввал дастаи Истиқлол воқеан бози хуб нишон дод ва ин дар бози гузашта ҳам дида мешуд, чунки онҳо дар бози гузашта бо ҳисоби 2-0 пешса буданд ва баъдан мағлуб гардиданд бо ҳисоби 4-3. ин бози ҳам ба ҳамон монанд буд. фикр дорам мушкили асосии Истиқлол дар он аст ки ҳайати ҷавон дорад ва то таҷрибаи бозӣ дар чунин мусобиқаҳои бузург ва дар чунин бозиҳои бузургро надорад. барои ҳаминам сол то сол фикр дорам дар соли оянда агар онҳо ба финал рохат бигиранд, соро компания ба осонӣ, яъне бо ҳисоби 3-0 дар финалҳо ғалабаи худро ба даст оварда наметавонад. дастаи соро компания як дастае аст ки онҳо ба ҳамдигар унс гирифтанд. солҳои тӯлонӣ гӯям ки ҳамин як ҳаят аст. танҳо бархе аз легионерҳо меоянд ва мераванд. маҳаки асосии ҳамон футзалбозон ҳастанд, ҳамон бозгарон ҳастанд. бо ҳамин сабаб онҳо хеле хуб унс гирифтанд. барои ҳаминам барои дастаи соро компания фикр дорам чемпион шудан дар соли мазкур, дар соли 2022 он қадар мушкил набуд. аммо Истиқлол бози арзанда нишон дод. ташаккур аз шумо. شرفدین چی احساسی هست؟ بعد قهرمانی چی احساسی بودم؟ احساس شادی، احساسی آن احساس چی گفتنم مشکل است. احساس قناعتمندی، احساس که مهنت‌هایی که یک ساله که دسته و ستاد مربیان راهبریت داشتن ثمر آورد و خوشبختانه ما امروز دفعه چهارم قهرمان شدیم. اما چی احساس داشتیم بعد قسمت یکم؟ اصلا باور که سراب شما ما یگان احساسی بازی است. در فوتبال یک گل دو گل فرقیتی ندارد. ما با مهارت بچه‌های خود، ما با ملکه آنها باور داشتیم. اگر شما دیده باشید بازی پیش از ما 2-0 خفا بودیم. ما باور داشتیم که بازی میکنیم میبریم. میدان از دست کسی که خوب بازی میکرد امروز غالی میبرد و وقت زمان حالت اینو نشان داد. بسیار خوب، مبارکتان باشد یک بار دیگر. خوب دوستان عزیز، اینک حالت متنتن، حالتی که جام موسم امساله و دسته سورو کمپانیا سپرده می شود. مسئولین فدراسیون فوتبال تاجیکستان اینک آماده‌اند که جام را به دسته چمپیون، به دسته سورو کمپانیا بسپارند و واقعا دوستان این چهارمین غالبیت سورو کمپانیا، چهارمین چمپیونی سورو کمپانیا در این موسم است و میتوان که آنها را صمیمانه با این غالبیتشان مبارکباد گفت. در اتاق لباس عوضکنی سرمربی چی گفت بعد قسمت اول؟ سرمربی به ما گفت که شما کاری که باید در بازی‌هایی که قبل از این ما کرده بودیم اون رو نکرده ایستادیم و برآمده در تایم دیوم بازی خود رو نشان دادیم. جام رو با بالای سر برداشتی یا نه؟ بله بله. مبارکت باشد یک بار دیگر. موفق باشید. سلامت باشید. واقعا مبارکتان باشد برای آنه که توانستید که یک دسته خیلی پرقوت در فوتبال تاجیکستان سازمان بدهید، تأسیس بدهید. اما به هر صورت بعد انجام قسمت اول چه حالتی داشته؟ قسمت اول ما در اومدیم جایی که بچه‌ها استراحت میکردند با اونا صحبت کردیم، گفتم رو افسرده نشوید. این بازی است، شما هم پروفسیونال هستید، در تیم ملی بازی میکنید. و بچه‌های ایرانی هم پروفسیونال هستند. اما وعده دادن در درون. نیک من حیران شدم. خیلی توکل. شما خود شاهد بودید که دسته سورو کمپانیا دامی چمپیونات موسم یگون بخ نکرد. سزاواری چمپیونی است، قهرمانی است. ما فکر میکنم مخلصان شما هم سزاوار همین گونه دسته هستند. ما رحمت میگیم دستگیر اینا است که بازی شوق‌آور میگذارن، بازیگران رو
روحی نو میگیرن و بهترین گل ها و بهترین بازی میکنن که ما و شما حلاوت میبریم. دسته را همکنون بعد این غالبیت نوبتی چی انتظار است؟ در پیش اگر لیگ قهرمانان است آسیا تیار میکنیم و بهترین بازی های خوبتر نشان میدیم که مخلصان و فوتبال تاجیک ما پیش رود که آبروی ما و شما است. بسیار خوب. گفتن ممکن است که من همین هیئت در موسم آینده هم باقی میماند. بچه ها هم اتفاق هستند، مانند یک اویله هستند، همدیگر رو همراه میکنن، عزت میکنن و همدیگر کار میکنن، همشون میستن با کار میکنیم، با فوتبال تاجیک پیش میبریم. خب دوستان عزیز، اینک سورو کمپانی مراتبه چهارم از چمپیونی خود استقبال گرفت و همه هواداران این دسته را با این پیروزی مبارک باد میگویم. برنامه فوتبال تاجیک در همینجا به انجام میرسد. خیر.